салом бонувони азиз, як пешниҳод барои ҳама занҳои хонашин. Компанияи Faberlic ҳамаи бонувонро ба кор даъват месозад. Шумо дар баробари тарбияи дурусти фарзандон метавонед аз хона набаромада кор кунед ва соҳиби маблағ шавед. духтаро ҳатман ба хоҳари азизамон дар тамос шавед. хоҳарамон ба шумо тамоми сирру асрори ин корро бепул фаҳмонида то директор шуданатон кӯмак мерасонад. барои ҳамин нисбати ин кор бетараф набуда дарҳол ба хоҳари азизамон дар тамос шавед. духтаро, ман имрӯз барои субҳона гардоб мекунам. барои ин ба тобак камтар сливочное масло меандозему. мемонем ки об шудан гирад. баъд 2 қошуқи пур, 2 қошуқи калони пур орд ҳамроҳ мекунем. нигоҳ карда ба аъзои оилатон метонем ки орду сливочное масло андозем. баъд ҳамаша бирён мекунем то сурхча шудани орда. касиде ки фора гардобуш рангуш сурхчаи бад шава бисёртар бирён мекунам. эҳтиёт шавем ки гарда насӯзонем, барое ки баъд хӯроки мо талх мебиёяд. баъде ки гарда бирён кардем, об ҳамроҳ мекунем, омехта мекунем тез то ки камочки нашавад рӯнашта. амхел тез омехта кардан мегирем. аловамон ҳамон алови баландай. баъде ки ордумон ҷӯшид, орду об ҷӯшид, мо шир ҳамроҳ мекунем. ширам ба таби худтон ҳамроҳ мекунем духтаро. бисёри одам мефора ки обуш бисёртар биёяд, дигар одам мефора мисол шираш бисёртар биёяд. ай ҳамин сабаб агар ки шумо дафора ки шираш бисёртар биёяд, ширша бисёртар меандозем, ё ин ки наоборот. ман ширша бисёртар меандозам. баъде ки шира ҳамроҳ кардем, бо амхел кофтан мегирем, тагаш начаспа, камочки нашава. амхел кофтан мегирем духтаро. баъде ки ҷӯш омад, мо намак ҳамроҳ мекунем. намака бо таби худ мазаша чашида мебинем ки намакаш кама ё зиёд. ба ҳамон нигоҳ карда намака ҳамроҳ мекунем. мемонем ки бо як 5-10 дақиқаи дигар ҷӯша. ина гардоби мо хушрӯ ҷӯшид, тайёр шид уже. аллакай 10 минут шид ҷӯшидесай амхел. алова миёна кардем. баъде ки ҷӯш омад, алова миёна кардем, бо 10 минут дигар ҷӯшид. духтаро, мегзарем барои хӯроки обед, хӯроки нисфирӯзӣ. сковородкада камтар равған андохта пиёза реза мекунему, меандозем ки бирён шидан гира. иҷода дар як кастрюляи дигар боша. об гирифтам, мондум то ҷӯш биёяд. пиёзмон ки камтар бирён шид, акнун гӯшта ҳамроҳ мекунем. гӯшта реза кардагиам ҳамроҳ мекунем. гӯшти гов истифода бурдесам ма духтаро. ҳамашам хел омехта карда бо камтари дигар бирён мекунем. оби кастрюлаям ҷӯшид духтаро. ҳозир обда мо намак меандозем. барое ки макаронҳо начаспанд якдигаришонда, бояд ки дар намакоб буҷӯшанд. гӯшту пиёздам намак ҳамроҳ мекунем, омехта мекунем. бо метонем ки зиравории дилхоҳтон ҳамроҳ кунед. ҳамашаам хел омехта карда мемонем ки камтари дигар бирён шава. обмон ҷӯшид, оби намакдормон ҷӯшид. акнун макаронҳоя меандозем, омехта мекунем ва мемонем ки то макаронҳомон паза. як омехта карда мегирем и мемонем ки макарон паза.
ба гӯшту пиёз томат ҳамроҳ мекунем. Ман камтар кетчуп ҳамроҳ кардам. вақте ки томат ҳамроҳ кардем, омехта мекунем. баъд об ҳамроҳ мекунем 1 стакан бурин. И кришкаша мепӯшем, мемонем ки гӯштмон майда майда пухта мулоим шава. ина макаронмон қариб ки тайёр шид. камтараки дигар обуш монд. обуш ки полностью қоқ шид. баъд як 30-40 грамм сливочное масло ҳамроҳ мекунем. падливаям тайёр шид духтаро. макарона мекашему, ай болош падливая рехта мешинем, хӯрок мехӯрем. духтаро, ма ҳозир мехоҳам шумода як намуд чизкейка нишон диҳам. чизкейки Сан Себастьян. барои мода як қошиқ оби лимӯ, 4 та тухм, 30 грамм крахмал кукурузный, 170 грамм шакар, 800 грамм крем-чиз и 300 грамм сливки, ай 33% боло, баъд камтар ванилин дар кор мешава. аввал крем-чизоя мекушоем и зарфда мегирем. аҷадамада 2 намуд крем-чиза, якташ Филадельфияю, яктай дигараш боша. ай дигар фирма фарқ надора, ҳардуш текстураш як хелай, маззаш як хелай. крем-чизоя ба зарф мегузорем духтаро. баъд шакара ҳамроҳ мекунем. иҷода миксер дар кор нестай. агар ки барои осонии кори худтон боша, метавонем ки миксера истифода барен. ҳеҷ ялат задан дар кор нест. танҳо бояд ки омехта кунем. ҳам хел шакару крем-чиза омехта мекунем. барое ки крем-чизкати осонтар шава кор кардан, метавонем ки аз яхдон пешакӣ бирорен, мулоимтарак шава, баъд кор карданаш осон мешава. шакару крем-чиза ки якҷоя кардем, тухмҳоро ҳамроҳ мекунем. ҳар 4 тухма ҳамроҳ мекунем духтаро. бо ҳамаша омехта мекунем. баъд соки лимона ҳамроҳ мекунему, кукурузни крахмала ҳамроҳ мекунем. метавонем ки цедраи лимонам истифода барен, пӯстша. и камтарак ванилин ҳамроҳ мекунем. ҳамаша хушро омехта мекунем ки маҳсулотомон якҷоя шава. дар охир 300 грамм сливки ҳамроҳ мекунем. ман сливки 35% истифода бурдесам. сливкиам ки ҳамроҳ кардем, бо як хушро омехта мекунему, мемонем ва аз қафои форма мешавем. акнун формада духтаро пергаментная бумага мегирем. формада мемонем. духтаро кӯшиш кунем ки силиконизированная бумага истифода барен. бумагаҳои простой намешава, барое ки маҳсулот мечаспа. ҳам хел коғаза формада мегузорему, баъд маҳсулоти тайёр кардагимона мерезем. духовка аллакай гирёнай 220 градусда мондагием. духовка гарм шидесай аллакай. и чизкейка бо подгоревшиам меган, барое ки болош қариб ки месӯзаю, дирниш боша, мулоимак мемона. барои ҳамин духовкая гирён мекунем. духовкамон гармай мемонем, дар муддати ним соат мепаза. духтаро, чизкейк тайёр шид. нигоҳ кунен, болош қариб ки сӯхтагиай, лекин дирниш мулоимакай. нигоҳ кунен. акнун ия мемонем комнатная температурада меиста то хунук шидана. вақте ки хунук шид, и бо паст мешава, мешина камтар. баъд яхдонда мемонем то саҳара меиста. чизкейк бояд ки полностью хунук шава. духтаро, чизкейки мо дар яхдон то саҳара истод, полностью хунук шидагиай. акнун ия ай форма мегирем. иҷода ман барои болош сливки якати шоколад об кардесам. метавонем ки чизкейка бо шоколади об кардагӣ ё ки бо ягон хел ҷему бутамеваҳо, ягодаҳо истифода барен. ман ҳозир шоколади об кардагия болошда рехтаму, баъд миндальни лепестикати оро додамша. бо тайби худ метавонем ки оро дода истеъмол кунен. ҳатман духтаро карда бинен, беҳад чизкейки бамазаай. дирнаш ҳам хел мулоимаки бамазаай. ай чизкейки классический фарқ мекуна.
и беҳад мулоимай бо шоколадкати тамоман маззаш дигархелай. раҳмат ки то охири видео ҳамроҳи ма буден. То видеоҳои оянда худоҳофиз.